мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ ва имрӯз тасмим дорем ки ҳамроҳи якчанд нафар сокинон, яъне кормандони боғи табиии Сарихосор сафари сайёҳати варзишӣ тавассути ана ҳамин мотоциклҳо анҷом диҳем ба минтақаи воқеан ҳам хушбоду ҳаво ва зебоманзари оби гӯгирди ноҳияи Балҷувон, аниқтараш ки воқеъ аст дар Сарихосор ва меравем. сафари мо аз як субҳи орому тоза оғоз шуд. Субҳе ки ҳавояш ҳанӯз накати шабнами кӯҳистонро дар худ нигоҳ медошт ва нурҳои аввалини офтоб оҳиста оҳиста доманаҳои сабзи табиатро равшан мекарданд. дар ҳамин фазои орому илҳомбахш мо як гурӯҳи хурд вале бо иродаи устувор ҳамроҳ бо 6 нафар кормандони боғи табиии Сарихосор ба як сайёҳати варзишӣ мотоциклрониву пиёдагардӣ роҳ пеш гирифтем. Сарихосор ин танҳо як минтақаи табиию сайёҳӣ нест. ин як олами зинда аст, як ганҷинаи воқеии табиати Тоҷикистон ҳазорҳо сирру асрорро ниҳон кардааст. ҳазорҳо гектари ин боғи табиӣ на танҳо бо ҷангалҳои зичу ғанӣ ва чашмаҳои шифобахшаш машҳур аст, балки бо гуногунии ҳайвоноти ваҳшӣ ва манзараҳои нотакрори кӯҳистонаш ҳар як меҳмонро ба ҳайрат меорад. ин ҷо маконест ки варзиш ва табиат ба ҳам мепайванданд. маконест ки ҳар қадам ҳам тамрин асту ҳам лаззат. сафари мо аз маркази ҷамоат оғоз ёфта, мотоциклҳо бо садои пурқуввати муҳаррикҳояшон оромии субҳро мешикастанд. аммо ин садо дар гӯши мо мисли оҳанги оғози як сайёҳати бузург танин меандохт. роҳи мо аз миёнаи деҳаи шаҳидон мегузашт. деҳаи ором ки бо хонаҳои оддӣ ва боғҳои сарсабзаш як манзараи хоси деҳоти кӯҳистонро ба намоиш мегузошт. ҳангоми ҳаракат шамоли сард ва тароватбахши баҳорӣ ба рӯй мерасид ва эҳсоси озодӣ ва нерӯи нав мебахшид. аз дур қуллаҳои барфпӯши кӯҳҳои Балҷувон намудор мешуданд, сафед, баланд ва пурҳашамат, махсусан кӯҳи Ҳазрати Шоҳ. онҳо гӯё моро ба сӯи худ даъват мекарданд, мисли ҳадафе ки бояд ба он расид. қисмати аввали роҳ аз миёни киштуорҳои сарсабз ва боғҳои мевадиҳанда мегузашт. дарахтони тут, чормағз ва дигар навъи меваҳои даштӣ бо навдаҳои сабзашон фазоро пур аз бӯи тоза ва ҳаётбахш мекарданд. ин ҷо ҳаракати мотоцикл на танҳо ҳаяҷонбахш буд, балки як нав тамрини ҷисмонӣ низ маҳсуб меёфт. роҳҳои пасту баланд, гардишҳои ногаҳонӣ ва сатҳҳои ноҳамвор маҷбур мекарданд ки ҳамеша дар ҳолати тамаркуз бошем. дастҳо мустаҳкам, пойҳо фаъол ва бадан дар мувозинат.
пас аз тақрибан 3 километр роҳ мо ба як бошишгоҳи муваққатӣ расидем. ин макон ки дар баландии бештар аз 1500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буд, барои мо чун нуқтаи оромиш ва истироҳати кӯтоҳ хизмат кард. хонаҳое ки ягон дар ин ҷо сохта шуданд нишонаи зиндагии мавсимии сокинони маҳаллӣ буданд, одамоне ки бо табиат ҳамоҳанг зиндагӣ мекунанд. мо чанд лаҳза истодем. ҳавои тоза нафасҳоро муаттар мекард ва манзараҳои атроф ба чашм як оромиши аҷиб мебахшиданд. аз ин ҷо саёҳати мо ранги дигар гирифт. мотоциклҳо дар ин нуқта қарор гирифтанд ва мо ба пиёдагардӣ гузаштем. роҳи мо акнун тавассути сангобҳо ва қад-қади дарёи Булғорӣ идома ёфт. садои хурӯшони оби дараи Булғорӣ, ки аз миёни сангҳои бузург мегузашт, мисли як мусиқии табиӣ хушоянд ба гӯш мерасид. сангҳои лағжанда ва сатҳҳои нобаробар пайваста талаб мекард, ки бадан дар мувозинати комил бошад. ҷаҳидан аз як санг ба санги дигар, гузаштан аз болои дарёча ва нигоҳ доштани устуворӣ, ҳамаи ин мушакҳоро фаъол карда, нафаскаширо тезтар ва самароноктар мегардонад. баландӣ тадриҷан зиёд мешуд. ҳаво сардтар, вале покизатар мегашт. ҳар нафас мисли як қувваи нав ба бадан ворид мешуд. пас аз убури як қисмати сангобҳо мо ба минтақаи ҷангалистон расидем. ин ҷо гӯё як дунёи дигар буд. гулу гиёҳҳои мавсимии ин минтақа басо назаррабост. пас аз убури ҷангал мо боз ба сӯи сангоб фаромадем. ва ниҳоят ба яке аз нуқтаҳои муҳимтарини сафар расидем: чашмаи оби Гугил. бинандагони азиз, ана ҳамин аст яке аз нуқтаҳои ҷолиби барномаи имрӯзаи саёҳати варзишии мо, ки омада ба оби Гугир мерасад. яке аз ҷазробиятҳои хоси минтақа ё худ дараи Булғорӣ ҳам ана ҳамин шаршара ё худ
чашмаи оби гугир мебошад, ки бубинед ки аз дохили санг хурушида мебарояд ва як таъми хеле ҷолиб ҳам дорад, ҳам шур ва андаке боз тумчам ҳаст. сокинони таҳҷоӣ мегӯянд, ки ин об ба бемориҳои рӯдаву меъда ва бемориҳои пӯст фоидабахш мебошад. ҳоло мо як андаке инҷо истироҳат мекунем ва боз роҳи худро ба болои дараи Булғорӣ идома хоҳем дод. об рост аз дохили шух ҷӯшида мебаромад ва аз миёни сангҳо ҷорӣ шуда ба дарёи Булғорӣ ҳамроҳ мегашт. ҳангоми наздик шудан аввал бӯи гугирд эҳсос мешавад, бӯе ки барои бисёриҳо шояд ғайриоддӣ бошад, аммо дар асл нишонаи хосияти шифобахшии об аст. мо дар канори чашма истодем. ин ҷо оромии ҳукмфармо буд, танҳо садои об ва шамоли сабук. дар ин мавзеи мо қарор дорем. дар инҷо чишмои шифобахш аст. гугирд мегӯянд ин барои касалҳои пӯст, бемориҳои гурда, рӯда, ҳамин чизо фоиданок аст. ҳамин оби гугирд ин хуш намешавад. мо соли 83 ҳамин қатъи одамое ки ай хориҷӣ меомадан, ай Россия меомаданд, турист меомаданд, мехӯрданд ҳамин чизоро, ҳамин ова обозӣ мекунанд барои касали пӯст, ҳамин рӯдаву меъдаву ҳамин чизо. бо меомаданд соли дигаш мегуфтанд ҳамин беҳад фоиданок аст. бо ҳаминҷа банкҳо да мегиртанд тарафҳои Россияву ҳамҷо Қазоқистону Беларусияву Украинаву мебурданд ҳамин барои шифобахшӣ ҳамин оби гугирд. вобаста ба зимистону тобистону баҳору мисол тирамоҳ як чен мест ҳамин оби гугирд, як кам намешавад, зиёд ҳам намешавад, як чен меравад. барои ҳамин касали пӯст и бо обозӣ кунанд мумкина, мисол ҳам касали пӯста нобуд мекунанд. сафари мо идома ёфт. дараи Булғорӣ дар ҳар қадам зеботар мешуд. аз ду тараф шӯхҳои баланду азим дар миён дарёи хурушон ва сангҳои гуногун рангу гуногун шакл дар атроф. ба ҳангоми бозгашт аз ин тарафи дарвозакӯҳ манзараҳои басо назаррабою дилфиреб ба кӯҳи ҳазрати шоҳ кушода мешавад. ба ҳангоми бозгашт дар яке аз нуқтаҳои мувофиқ мо барои истироҳат қарор гирифтем. зери сояи дарахтони бузург дар канори дарьё оташдон барпо шуд. дуд оҳиста ба осмон боло мерафт ва бӯи гӯшти бирён шуда фазоро пур мекард. кабоб, нон, донаю сабзавот. ҳангоми тановули хӯрок ҳама машғули суҳбат буданду ҳеҷ кас шитоб надошт. ин лаҳзаҳо барои истироҳат, барои андеша ва барои эҳсоси мукаммали табиат буданд. дар ин ҷо аз қабили ҳайвонотҳои нодир ки аз ҷумла бузи кӯҳии сибирӣ ва инчунин гӯсфанди кӯҳӣ бо номи урял ва намудҳои хирс
ва дигар намуди ҳайвонотҳо дар ин ҷо зиндагӣ мекунад ва аз қабили растаниҳои шифобахш бошад, намудҳои гиёҳҳои шифобахш аз қабили рова, рошок ва торон, намудҳои испан мавҷуд аст дар ин ҷо. Инчунин аз ҷамоати деҳоти Сари Хосор бо яке аз мавзеъҳои зеботарини Сари Хосор мо айни замон дар масофаи тақрибан аз 5 то 7 километра қарор дорем. Табиати Сари Хосор бениҳоят зебо аст. Аз ҷумла дар фасли баҳор агар сайёҳон хоҳишманд бошанд ё ки тамошобинон, мо онҳоро тавассути мотосиклҳо ё ин ки тавассути аспҳо мо гирифта ба яке аз мавзеъҳои зеботарини Сари Хосор барои тамошо мебарем. пас аз ин мо макони истироҳат ва хӯрокхӯриамонро аз партоб пурра тоза кардем. ин як қоидаи ҳатмӣ аст. табиат бояд ҳамон гуна пок боқӣ монад ки мо онро дарёфтем. роҳи бозгашт оғоз шуд. офтоби рӯ ба ғуруб ба сангҳо нур мепошид ва манзараҳоро боз ҳам зеботар мекард. ҳаво каме гармтар, аммо ҳамоно тозаю салқин буд. ин сафар ҳамагӣ 6 километр роҳ аз 1400 то 1760 метр баландӣ аз сатҳи баҳр ба як таҷрибаи фаромӯшнашаванда табдил ёфт. ҳар қадам омӯзишу тамрин, ҳар манзара илҳом, ҳар нафас ҳаёт. ба як таҷрибаи фаромӯшнашаванда табдил ёфт. Сари Хосор на танҳо як макони сайёҳӣ аст. ин маконест ки инсон худро боз дар меёбад. ҷоест ки ҷисм қавӣ ва рӯҳ ором мешавад. ин ҷо ҳар кас метавонад роҳи худро пайдо кунад. хоҳ бо мотосикл, хоҳ пиёда ва хоҳ бо аспҳо. ва муҳимтар аз ҳама, ин ҷо табиат бо тамоми зебоияш шуморо интизор аст. Сари Хосор ҷое аст ки ҳар қадам ҳикоя аст ва ҳар ҳикоя арзандаи бозгашт ба ин минтақа.